Салому алейкум, бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайка занитон, подписатсия фаромӯш накунтон, бародаро. Бародаро, ҳамин лайку подписатсия шумо ҳичи набура, кори бахеле накара, якти лайка занитон. Барои ин лайк, ин барои видеои ютубу паҳн шудан. Подписатсия барои видеои нав ба нав диданотон. Барои ҳаррӯза дастгириотон якҷоҳон ташаккур. Бародаро, ҳамин якон мандай 2 гектар боғи ниёршам 5 сола 2 гектар ана фурӯшӣ 2 гектар як 580 бех дарахтои суртавоишай. Ин бобоию мачалкаю сурти лучак буд ҳамун. Аславнаи бобоӣ ки мачалка сони камтараш вай лучаки ана тоҷибоӣ 580 бех дарахташай. Дарахтош ҳамаи зӯр. Ана обош бародаро, духел обашай, обош нағз. Ин боғ чилгазинда баргити 7 буд ҳамун тарафанда. Ана дарахтои танаша намехел. Марҳамат, тамошо кунтон, бародаро. Обош духел, обош бемалол. Дарахтош 5 сола 6 сола. Ана суртош ин бобоию мачалкию нишонию лучак. 4 хел суртиша аславнои бобоӣ ки мачалка 70% 80%. Ҳамин номари ман якра надаҳай. Нархаш бародаро 650,000 сомон бо савдо мешавад. Мана гуфти соҳибашон 650,000 сомон бо савдо мешавад гуфтиянд. Мана номари телефони манай. Мабодо харидоро боштон телефон кунтон бурда нишон медиҳам бо соҳибашон ки вохӯрда гапу гузор мекунем. Албатта ягон қис саволотон бошад бо марҳамат ҳамин номари манада ватсабай телефон мекунтон. ман ҳама чизе будигиша мегӯям. ниҳоло бениҳоят зӯр шудагӣ. 20 қатор якта қитошами 30 чанда 30 то 300 фикрам хато нашумурда бошам. моқай обши 580 бех дарахташай. Дарахтош бениҳоят хушрӯ. барои дастгириотон якҷаҳон ташаккур. Як бори дига барои ин тамошотон миннатдор. ин фақат лайк подписатсия фаромӯш накунтон. худо нигаҳбон бошад ҳамеша шуморо.